ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои дарди меъда ё барои кам кардани вазни худ инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳоро ба шумо тавсия медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 3 соат карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ва инчунин барои ҳамаи дардҳо равғани сиёҳдона аз софсавдо. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошен ва бигзор ҳамеша тансиҳат бошен. Як ахбороти тоза ва нав баҳри шумо пешниҳод мегардонем. Бисёри нафарон мегӯянд барои чӣ мавзӯъҳои шумо бисёртар ба муҳоҷиро тааллуқ дорад. Ба хотире ки зиёде аз тамошобинони канали мо муҳоҷирон мебошанд ва имрӯза мушкилоте ки ба сари муҳоҷирон меояд ба ҳамун мавзӯъҳои хичон саволҳо пешниҳод мекунанд ва мо то ҳадди имкон ва то чени мефаҳмидагии худмон ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Ба ҳамин хотир мавзӯъҳои мо бисёртар тааллуқ дорад ба муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия айни ҳол қарор доранд. Ва боз як чизи дигарам ба ҳамаи шумо гуфтанием дар аввали барнома ки мисол дирӯз мо як навор кардем ки Федератсияи Россия рейдҳоро сар мекунад ва боз имрӯз дар ин навормон дар дигар мавзӯъ суҳбат мекунем ки тааллуқ дорад ба ҳамун як мавзӯе ки мо тӯли чанд рӯз гап задастем. ва бисёр касон мегӯянд ки чӣ ба дар як барнома оиди ин масъала дигар гап мегӯй ва дар дигар барнома оиди ин масъала дигар гап мегӯй. Ба хотире ки ҳукумати Федератсияи Россия дирӯз пештар вақт қарор бировардагӣ буд тааллуқ дошт ба дирӯза рӯз, яъне ки барои қарор ба итмом расидан то 30 дахл дошт ва гуфта буд ки пас аз 30 рейдҳо сар мешаванд, муҳоҷиро депорт мешаванд. Вале боз ба ҳамин мавзӯъ алоқаманд имрӯз қарори нав биромад. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. ба ҳамин хотир ҳамин чиза хуб дарк кунен ва дар иҷа моро виноват ҳисоб накунен. мавзӯи асосии мо тааллуқ дорад ба ҳамун чизе ки муҳоҷиро мехостанд ки қарор прадилит шавад. хушбахтона аз ҷониби ҳукумати Федератсияи Россия тасдиқ шид ки қарор бояд прадилит карда шавад ва муҳоҷирое ки дар Россия қарор доранд ихроҷ карда нашаванд, яъне депортатсия карда нашаванд. ва ин бо ташаббуси ширкатҳои сохтмонӣ ва идораҳои манзилию коммуналӣ низ ҳимоят карда мешавад. яъне ширкатҳои сохтмонии Федератсияи Россия ва идораҳои манзилию коммуналӣ ҳамин чиза тарафдорӣ карданд дар Россия ки муҳоҷиро кадомеш ки бе патентай, кадомеш ки бе ҳуҷҷатай депорт нашаванд, чунки қувваи корӣ боз дар Федератсияи Россия суст мешавад. ва ба ҳамин хотир ин ташаббуса ширкатҳои сохтмонӣ пешниҳод карданд ва ҳукумати Федератсияи Россия қабул кард ва тасдиқ кард ки дар ҳақиқат прадилит мешавад ин қарор, вале нагуфтанд ки аз кай прадилит мекунанд ва боз то кадом моҳа муҳоҷирода шанс метиҳанд ё ки имконият метиҳанд барои ҳуҷҷатҳои хучона дуруст кардан. айни ҳол мо ҳамин қадар хабари хиша гуфта метонем ки муҳоҷирора депорт намекунанд бо пешниҳоди ширкатҳои сохтмонии Федератсияи Россия. лекин тамошобинони азиз, бародарони азиз, ба ҳар ҳол бо эҳтиёт боше. оли официально қарор прадилит шидагӣ нестае ки мисол то моҳи ноябр ё ки то моҳи декабр муҳоҷиро дар вақт. ҳамин хеле гуфтушунидҳо аз ҷониби ҳукумати Федератсияи Россия шид ва гузашт. интизор мешем ки то кадом моҳа прадилит мекунанд, оё дар ҳақиқат прадилит мешавад ё ин ки не. як бори дигар нусхае ки мо тайёр кардагем аз сайти tas.ru гирифтагем ва тарҷума кардагем, мехонем ҳамун нусхара боз гӯш кунем бо диққат. чизе ки ҳозир мо ба шумо фаҳмондем дар ҳамин маврид нусхаша мехонем. Федератсияи Россия метавонад манъи депорти муҳоҷиронро тамдид кунад. Дар Русия ният доранд ки муҳлати манъи ихроҷи муҳоҷирони ғайриқонуниро тамдид созанд. ин ташаббусро ширкатҳои сохтмонӣ ва идораҳои манзилию коммуналӣ низ ҳимоят мекунанд ки дар пайи ихроҷи эҳтимолӣ Русия ба камбудӣ нерӯи корӣ рӯбарӯ мешавад. маврид ба зикр аст ки фармони Владимир Путин раиси ҷумҳурии Федератсияи Россия имкон медиҳад дар шароити пандемия муҳоҷирон то
моҳҳои оянда ҳузурашонро қонунӣ кунанд. яъне ки моҳҳои оянда гуфта иҷа дар назар нест ки моҳи ноябра дар назар доранд ё ки декабра дар назар доранд. ин чизаш маълум ва аниқ нест. оли ҳамин буд як ахбороти хубе ки баҳри шумо пешниҳод кардем. барномаҳои нави моро интизор бошед. ягон саволи иловагӣ дошта бошед, дар экран инстаграми ма ҳастай, бидроен подписатсия кунед ва саволои худтона равон кунед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.